Ассалому алайкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай духтарако боз нуқтаи савдои зарин омадем. Ира нигоҳ кунед чихе болопӯшои сабука ки тобистона овардаитона беҳад хушрӯйна аз болои куртои паплинак мепӯшен тобистонда. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор фасонишона бинен охи духтаро иша 18 хушрӯбай иша дигар 18 хушрӯбай то 56 58 размер аста. Инаи тигрша бинен бо чихе фасонакан шифона сабукак мепӯшен ба ҳазур. Нархшон чандай? Ира бинен диден 180 сомон анаи фасоно. Ана бо дига моделам ҳастай духтарако. Анаи модел бошад 250 220 сомон да метиҳанд. А иёш бошад 180 сомони. Нигоҳ кунед. Ассалому алайкум апо хоҳарони азиз. Чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад. Ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кора ёд диҳем. Ягон ҷои қиниш нест занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетон, ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. Хушрӯан сабукак ай 250 сомон 220 маша аз 220 сомонаш инам хел гулшам ҳастай. диден то 58-60 размер дора духтарако. ба ҳазур биёен интихоб кунен. ира бинен чихе фасонан. ана баъд куртои фасони ипек овардагай аз амин 180 сум сар карда ин нуқтаи савдо да ипек ҳастай. оз то охири наворо тамошо кунен духтарако. ҳамаша нишон метем. дастангитон чанд сум буд? ина диден духтарако акция шуда ипекое ки 550 сомони нишон дода будем даву навор озир 480 сомон шудагай. марҳамат инаи фасонша бинен чихе хушрӯакай ипеки адна тонны бегл бе ҳич мепурсан инами ам хелиай ази расветка будура чандта расветка дора бухчонда бинависен сураташона мепартоян интихоб кунен. ана баъдан анаи анатонны паплина ира бинен қа хушрӯа и ҳаму нусхаҳои туркияй. нархш чандай? 180 сомонай. диден аднатонны бовай расветка дора духтарако. ина шумо нависен шона сураташона хушрӯ када мепартоян интихоб кунен. ина бо мана диден 250 сомон иша бинен ипек то 56-58 ипекош чандсмай? диден 180 паплиниш 250 ипекиш анаи вариант чи 250 ишам нигоҳ кунен чихе хушрӯ духтагиай ба ҳазур то размери 58-60 ба ҳазур метавонен биёен харидорӣ кунен. инаи ипекоша бинен духтарако чихе фасона иёш чанда 200 сомон буда и вариант. мана аз инам расветка дора духтаро. ҳамҷа кадом моделе ки шумода маъқул мешавад скриншот карда партоен бо шумода суратоша расветкоша мепартоян барое ки аз ҳар як курта ино чандтаи расветка доран. ира бинен чихе хушрӯвай расветкош. ина нигоҳ кунед савзи талха барг астай коричневӣ писташковӣ мана кадом ранге мехоҳен 180 сомонай. мана духтарако ба ҳазур омада интихоб мекунен. ина духтаро ина ишам хушрӯ чандта расветка омада и фасон. и нархш чандай? нахчон пуштагиам бинен духтарако чихе хушрӯан 220 сомон. белмандо кати глянцови ипек комбинированный кадагиян то 54-56 размер будай.
4 расветкаи фасон дошта. Диден духтарако ана бад ҳаста ина модели глянцеви ипек бо и чанд сумай ипек айно 6 та 8 та расветка ҳай ҳозир якташ мондагӣ нависам буд бори нав мерасад духтарако ба наздики бори навшон мераса шумо нависен 250 сомон глянцеви ипек беяд хушрӯ расветкаи фасонаш мебиёяд мана то 6 та размер доштиян ира бинен чӣ хеле сабука ки хушрӯ ана иш бори новинка ана ино духтарако ипек дар паплин мана нигоҳ кунен гили ипек дар паплини доинг мана бинен расветкаи хушрӯ дора моделиш беяд бисёрай нархшон 180 мана иша бинем бо чӣ хеле фасонаи духтаро моделош ҳархелаи аҳамиятен ҳамаш ҳархела духтагиай мана 180 сомон глош ҳамаш хушрӯан мана ин моделша бинен ана болопӯшам 130 сомон ина касоне ки болопӯш меган ана и дарозаш 130 сомон короткиш 120 сомон духтарако марҳамат хоҳишмандо биёен ай пеш бинен ира бинен чӣ хеле хушрӯ бо духтаро фасонак 180 сомон кирташай болопӯшаш дарози хушрӯ 130 сомон ё турецкиянай болопӯшо ташкент будай марҳамат аҷоибот хушрӯ ана аз и гулдоро бисёр пурсиден духтаро ина бори навда бо ҳамаи расветкаҳош омад бинен чӣ қадar хушрӯа ягон ҷо рафтанда то 60 размер будай 58 размер будай духтаро диде нархшам беҳтарин нарх 200 сомон дар нуқтаи савдои зарин ана ин модел диден и ҳам куртои дубай қиматиёра диден фасони нав кардиян дар паплини белмандо нархиш чандай ина диден 350 сомон мана диден духтарако ё 300 сомон дар бораи расветкаош бо хичонда нависен суратошонам мепартоянд инам дош 300 сомона ва ёш бошад 200 сомон анаи гулдорош анаи варианти фасони дига ҳаст аз ин расветка ҳаст нархаш ина духтаро аҷоибот хушрӯ аднатоннои белмандо ина савзиш сиёҳуш бадана бо двойко ҳастая двойкоошон хушрӯвай кори дастӣ дора бо диден нархшон чанда ёра 200 сомон двойкоҳора мана расветко бисёрай духтарако шумо бо метонен нависеншона сурат мепартоянтона баъд интихоб кунен ба ҳазур ина и новинкаша бинен духтаро двойка 200 сомон новинкашам аҷоибот ози аз наздик нишон метиҳанд ҳамун новинкаи двойкара я бор нишон тиҳем ина духтарако и двойка диден 200 сомон дарунангинашам берунангинашам ҳамхе остин дарозай диден аҷоиб хушрӯ 200 сомон и расветка дора бо дар бораи дигар расветкаош метонен хичона пурсед ана ҳаста ина и модело ҳа ин моделоям хушрӯвай иш бо да ипекай духтарако аҳамиятен ҳами ҳам да паплин задагиан арзонтар ҳам ҳами нусхаи киртара дар ипек иш ипек мана глянцеви ипек 220 сомон шидагиай пеш 300 сом буд ҳозир 220 сомон шидагиай расветка дора мана расветкаоша бинен чӣ хеле хушрӯ ана иноям куртои ипек паплинай гили паплин задагиай мана чанд сумаи 250 сомонай то 58 размер ҳастай духтарако мана бинен чӣ хеле расветкаош хушрӯай ои паплини итальянка духтарако сабукакай марҳамат хоҳишмандо биёен нуқтаи савдои зарин расветка бисёр дора бо метонен нависеншона суратошона мепартоянд тарафи тилобозор 7 дарвоза 3 қатор ҳастане хеле гиндоро ана баъд бо ҳаст иҷода чанд новинкаи дига ҳозир нишонтон метам ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен инаи киртооша бинен духтарако ё чандан ина 250 сома 230 сомон дафаш аксия шид ина расветка расветкаи бисёр дора
اینا ماتریال از نزدیک نشون چیم تو نه دخترکو گلیانسوی ایپکی سابوکا که خوش رو این ماتریال هیچی نمیشه دیدین بلیسک داره منه اینا می مدلو راسویتکوهای همی کرتاین انا بسیار نیکتر بسیار خوزی گرفته استیان همه تورецکی پاپلین چی داره ویشیفکا داری کاری دستی نه بایوش سانگچوش کار دستی تو 60 размер داشته ازی راسویتکا هسته 350 сомон ҳозина расветкоша нишон тим духтаро диде гарчица она у коричневый бад бо сиёҳ мана хулос ҳамаш беҳтарин дар анами нуқтаи савдои зарин мана иша бинен бо ишам ҳамин материалай духча бинен духтарако духчам аҷои бод нархаш 250 сомон пишчам ам хеле парпарак дора расветкоша бинен духтарако сиёҳу анахе хакви цвет дора 250 сомони ё чанд смеян ина ёям хушрон духтаро бинен чихе анам 500 сма киртай буд ҳамура ба ёш буромадай паплинош диден 250 сомон обда намедромадай духтуш хушруай дар ҳақиқат ҳам бад рангоша бинен чиқа рангои фасон дора духтарако ана бад анаи модели киртоо бо омад касоне ки наёфтед марҳамат омадагӣ ҳастай бинен хушругишона ягон ҷо рафтанда варианти беҳтарин нархошам нархҳои дастрасай чанди каденӯзи 280 сомонай бериментам мепӯшен духтарако римишокатя мешава пӯшӣ марамат медонам ки бисёриё нағз намебинанд римента им варианта бериментам немхе ба ҳазур мепӯшӣ духтаро марамат дер накунен гулшам гули хушрӯ анаба қисми болора нигоҳ кунен анами кирторо ҳамара арзон карда на ана киртои атласови чандай дута ина 200 сомон айнаи двойкочи нигоҳ кунен духтаро чихе фасонан 200 сомонӣ кардагиян қимат будан ҳамашон ҳози аксия эълон кардагиян 200 сомон мана ин моделиш 350 сомон буд ҳозир бошад 200 сомонда метонен харидорӣ кунен расветка дора духтарако расветкоша бо нависеншона сурат мепартоян интихоб кунен анабад ине кирто ҳастай ёям хушрӯан чанд смайвай 180 сомон аз ягон чай пеш нишон метем духтаро беҳад фасонай ҳам паплинаш хушрӯвай ҳам духтуш духтаро мана то 58-60 размер дора во омада хитонай пеш бинен ина духтарако аҷоиб хушрӯ чай ай пеш 180 сомонӣ расветкоша бинен духтаро чиқа расветкои фасон дора ана бад киртапоча доре на киртапочао чандай подростковиё 180 сомонай материалшон ира бинен духтаро материалшон шумо дар пеш нишон диём ин материал ҳеҷ намешавад духтаро шушта мепӯшанд кӯдако ҳамроҳи почаша бисёриё ами поча кати мекованд марамат ина платячаи хушрӯ двойка 180 сомон оз расветкоша ба ҳазур нишонтон тиём мана духтарако расветкоша бинен ина тамошо кунен скриншот карда равоншон кунен шумо да доставка кунен нархшам нархи беҳтаринай двойкоро арзон карде на 120 сомони на 120 сомон двойкоҳо анай арганзаш боша агар болода як дона 200 сомон анавай 200 сомонай турки тигр хушрӯ ана бад духтарако нигоҳ кунен ана ин кардиганои дутарафа беҳад хушрӯ гулои фасонш омадай качествои нағзаш нархшон 220 сомон шумо хоҳен ира тарафи сиёша мепӯшен хоҳен тарафи гулдорша бадана аднатониёшам омадагиай марамат 220 сомон капшондор мана тигр ира хоҳен ҳамчун киртаям мепӯшен ҳамчун болопӯшам ба ҳазур метонанд ки пӯшен духтарако як бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тиллобозор 7 дарвоза мана 3 қатор инаи платио аксия шидаи нархшон духтарако диден 130 сомон киртои фасон дар нуқтаи савдои зарин иҷада бо балшмеркаву дигар кирта бисёр омадагиай ҳамаша бо арзон кардагиян инора чанд карден
размерои 50 то 62 мешава расветкоша ина бинен. Нархошон 180 сомон. ина духтаро нархошон 180 сомон размерои калон калон размери калон ёфтан қиндай ина биён пеши зарин ҳаминора ҳамаша бо нархи арзон додаистай размерои калони фасон бо нархи дастрас инаи моделам ҳаста и чандай Купраҳай 250 сомон то размери 62. 250 сомон то 62 размер дора баъд ҳастай анаи гулои итальянка инора чанд кардем 180 сомон мана бинен духташона чихе хушруван ина каддо меша мегирен ина ино 180 сомон инаи фасонуш боша 150 сомон ҳам духтуш хушрувая ҳам материалошон фасони бадан духтарако кирта бисёрай иҷада шумо бо нависен бо ҳамаша расмошона равон мекунанд хоҳен аз аксияошон ай распродажаошон харидорӣ кунед хоҳен биёен новинкаошона тамошо кунед новинкаошонам нархҳои беҳтарин кати пешниҳод шидагиай духтарако духтарако ана баъд двоикаҳо бо омадан ҳамаи гулош омадагиай марамат ҳам размер ҳам расветка 46 то 56 размеру расветка ҳастай нигоҳ кунен чӣ қадar расветкаҳои хушрӯа бурукошонам фасонай хичонам аҷоибот нархшон 150 сомон диден нархшонам чихе аҷоиб хушрӯ мана иҷада ду намуд вариант бидай ҳам то зону дарозиш ҳам аз зону поён ду фасон марамат 150 сомон қисми болорам бинен чихе хушрӯай кадом намудеша ки мегирен двойка 150 сомонӣ ана бак бо киртапоча гуфта буден киртапоча инаи моделҳо ҳаста 140 сомон мана диден хушрӯчаян 140 сомон кадомиша ки мегирем киртапочура тамошобинони азиз бо шумо метонем ки хичонда нависен бо сурат мепартояндтона баъд ба ҳазур мегирен мана ина духтарако кардиганое ки пурсида буден марҳамат омадагиай 250 сомон ҳамаи расветкаош ҳастай диден чӣ қадar расветкаҳои хушрӯ ино бори туркиян турецки тоза мана бинен танада чихе хушрӯ метова ҳам сафед дора ҳам сиёҳ дора хулас ҳамаи рангош ҳастай иҷада бо кори дастӣ ҳаст ва ёшам нишон метам кори дастӣ дорош 280 сомон ая мана ина ино 280 сомон кори дастӣ доранд духтарако мана материалшам хушрӯай духтарако хичонам аҷоибот фасонанд мана стилша бинен духтаро диден материалу обда намедроянд пад наметиҳанд и кардиганора духтаро дар тобистон ба ҳазур аз болои куртаи паплин мепӯшанд сабука ки хушрӯанд